Мунтахаби наврасони то 16-солаи кишвар дар бозии охирини мусобиқаи Ассотсиатсияи кишварҳои Осиёи Марказӣ бо ҳамтоёни худ аз Афғонистон муваффақият ба даст оварда, бори нахуст ба дарёфти мақоми аввал ноил гашт. Ин дастовард натиҷаи арзанда ва шоёну ифтихор дар футболи тоҷик ба шумор меравад. Дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе бозии ниҳоии чемпионати кишварҳои узви Иттиҳодияи футболи Осиёи Марказӣ миёни якачинҳои 16-солаи Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Афғонистон баргузор шуд. Ин набарди ниҳоии пуршиддат сурат гирифта, аз дақиқаҳои аввал футболбозони зери 16-солаи тоҷик ташаббусу тараддудро баҳри голзанӣ ба даст гирифтанд ва дар қисмати аввали рақобат якчанд имкониятҳои хуби голзаниро ба миён оварданд. Аммо қисмати аввали вохӯрӣ миёни дастаҳои мунтахаби футболи 16-солаи Тоҷикистон ва Афғонистон бидуни гол хатм гардид. Дар қисмати дуюми рақобат низ футболбозони Тоҷикистон бештар дар хатти ҳуҷум таваҷҷӯҳ карданд ва ин боис бар он шуд, ки билохира ба задани гол мушарраф бишаванд. Футболбози шумораи нӯҳи тими миллии 16-солаи Тоҷикистон Абдуфаттоҳи Худоидодзода тавассути зарбаи сар тӯбро вориди дарвозаи якачини 16-солаи Афғонистон намуда, бадин васила ғалабаи таърихӣ мушкили наврасони Тоҷикистонро таъмин намуд. Ҳамин тавр, мунтахаби Тоҷикистон баъд аз пирӯзӣ бар тими миллии 16-солаи Афғонистон бо касби 13 имтиёз пешсафи ҷадвал шуда, унвони қаҳрамони узви Иттиҳодияҳои футболи Осиёи Марказиро ба даст овард. Дар зинаи дуюми ҷадвали умумии мусобиқа бошад, мунтахаби Ӯзбекистон бо касби 10 имтиёз ишғол кард. Тими миллии Эрон дар мақоми сеюм қарор гирифт. Баъд аз анҷоми бозии тимҳои миллии футболи 16-солаи Тоҷикистон ва Афғонистон ва муайян гардидани мавқеи дастаҳо дар ҷадвал, маросими бошукӯҳи ҷоизасупорӣ баргузор гардид, ки дар он раиси Иттиҳодияи футболи Осиёи Марказӣ ва ҳамзамон президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ширкат намуда ва ғолибон ва беҳтарин футболбозони ин мусобиқа медалу ифтихорнома ва ҷоми мусобиқаро дар вазъияти тантанавӣ тақдим намуд. Бадин васила тими миллии футболи зери 16-солаи Эрон барандаи медали биринҷии мусобиқа гардид. Нишонҳои нуқраи ин чорабиниро мунтахаби Ӯзбекистон ба даст овард ва ҳамакнун ҷоми мусобиқаи Иттиҳодияи футболи Осиёи Марказиро бошад, мунтахаби 16-солаи Тоҷикистон болои сар бардошт. Мавриди зикр аст, ки ғолибият дар ин мусобиқа шаҳодат аз он медиҳад, ки Федератсияи футболи Тоҷикистон давоми даҳсолаи охир таваҷҷӯҳи бештар ба футболи кӯдакона менамояд ва барномаҳои зиёдеро дар ин самт амалӣ менамояд, ки маҳз ин кӯшишу талошҳои Федератсияи футболи Тоҷикистон имрӯз натиҷаи дилхоҳ ба бор оварда, тимҳои миллии футболи 16-сола ва ҳамзамон 18-солаи мо ҳамакнун ба натиҷаҳои назаррас дар мусобиқоти осиёӣ ноил мешаванд. Ҷонба футболбозон супорида мешавад ва дар ҳамроҳӣ бо онҳо мо низ хушҳолӣ мекунем, мо низ хурсандӣ мекунем. Ғалаба ба ҳар як тоҷикистонӣ муборак бошад. Мо медонистем, ки Афғонистон ҳам шанс дошт барои якум ҷо гирифтан. Барои мо ин бозӣ бисёртар бо мушкилтар. Ӯ бозие, ки бо Эрон ҳам кардем, бозии ҳалкунанда буд, мушкил буд. Бо имрӯзангӣ бозӣ тамоман мушкил буд, лекин ҳаракат кардам бачаҳо. Ӯ нақшҳое, ки мо кашидем, ӯ гуфт, чизе, ки мо дар тамринҳо нишон додем, фаҳмондем, бачаҳо ҳаракат карданд, имрӯз нишон доданд ва дили мухлисонро хурсанд гардонданд. Ман бисёр хурсанд ҳастам, ки дастаи мо ғолиб омад. بسیار خوب بود، میزبانی خوب بود، نظم و دیسیپلین خوب بود، مسابقات به وقتش برگزار میشد، هیچ بی‌نظمی، کم کاستی نبود. ما راضی هستیم. تشکر از فدراسیون فوتبال تاجیکستان، از رسانه های محترم که شما مین جلوه میتین، نشان میتین به مردم، حتی در افغانستان میبینن. دیگه این برنامه از این که بهتر فکر نکنم بشه. نقشه را اجرا کردم، بخصوص زمانی که تیم تاجیکستان 10 نفره شد، ما 2 point از دست دادیم. اون تک به تک دیگه زدن، اوت بی‌دقتی. نه، اگر دقت کم شد میشد، بازی مساوی میشد یا برد میشد. بالاخره خوب بازی کرد، من راضی هستم. بازی خیلی از اول بازی مشکل بود. به ما فهموندن که مثلا جام در تاجیکستان، مسابقه در تاجیکستان برگزار میگردد و ما باید جام که در تاجیکستان است، ما باید جام را در تاجیکستان نگه داریم و ما از عهده خیلی خرسند هستیم که از عهده این وظیفه ما برآمدیم و همه با عادی با مربیان شیشتم مسلحت نمودیم. در این بازی ما میدونستیم که خیلی بازی مشکل میگردد و ما пешаки ҳарифро омӯхта ба дар ин бозӣ ғалаба ба даст овардем. Ташаккур зиёд ба ҳамаи мухлисоне, ки дар ин ҷо омадан, моро дастгирӣ намуданд ва ба коргарони Федератсияи футболи Тоҷикистон ва КАФА. Ба ҳамаи ташаккури худро ва дастаамро расониданӣ ҳастам, ки чунин мусобиқаҳо баргузор мегардонанд, баргузор мекунанд ва мо насли наврас дар ин хел мусобиқаҳо иштирок намуда. Фаҳмиш ва ҷаҳонбинии мо васеъ мегардад.